برنامه صحبت روز. инсоният ҳамчун як ҷузъи табиат аз вақти таваллуд то ҳастии хиш ҳамеша ба тағйиротҳо ва гуногунии равиши ҳаёт рӯбарӯ мегардад. агар ҳолати нигаҳдории солимии ҷисмонӣ барои инсон дар мадди аввал бошад, пас муҳаррики он солимии рӯҳиву равонӣ аст. яъне агар инсон ҳолати равонии худро хуб нигаҳ дорад, он гоҳ метавонад ҳолати саломатии худро низ хуб нигаҳ дорад ва агар бемор шавад, метавонад ба зудӣ ва сабук онро гузаронад. хуруҷи бемории сироятии коронавирус COVID-19 дар аввали паҳншавӣ бештари одамонро дар тамоми сайёра ба вазнинтарин ҳолати равонӣ гирифтор кард. тарс, воҳима ва ҳангомаҳо ба воситаи хабару овозаҳо ба ҳолати равонии одамон таъсири манфӣ расониданд ва ин ҳолат имрӯз ҳам мушоҳида мешавад. кадом омилҳо сабаби асосӣ ба тарс, воҳима ва таҳлука афтидани одамон боис мегарданд? пеш аз ҳама омили асосие ки одамро ба тарс, таҳлука ва нобоварӣ ва дигар унсурҳои дигари ба изтиробоварандаи инсон оварда мерасонад, ин нобоварӣ ба худ аст. одаме ки ба худ боварӣ надорад, ӯ албатта тез ба изтироб меафтад ва изтироб ва таҳлука ин ҳамон чизест ки одамро ба тарсу воҳима оварда мерасонад ва тарсу воҳима метавонад сабаби он бошад ки одам бечунучаро худро ба ҳар моҷароҳои дигари масалан таҳлукаовари ҳаёти худ бархӯронад, ба мисли стресс, ба мисли неврозҳо гирифтор шуданаш мумкин аст ва бечунучаро инсоне ки тарс меовараду тарс мекунад метарсад аз он дар воҳимаи оне ки метавонад манбаи барои гирифтор шудани касалҳои сирояткунанда низ дар бадани худ муҳайё кунад. яъне ки чӣ? одаме ки бевосита аз тарсу воҳима аз он унсурҳои дигари масалан бемориҳои дигар, масалан на танҳо як COVID-19, дигар бемориҳое ҳаст ки бевосита аз тарс сарчашмак мегирад ва ҳамон манбаи ҳимоякунандаи масалан ҷисми инсонро метавонад суст, яъне ки заиф гардонад ва вақте ки узвҳои масалан ин ки микроорганизмҳои ҳимоякунандаи масалан бадани инсон, организми инсон вақте ки суст мегардад, ӯ метавонад як шароити дигари ва бемориҳо оварда расонидани бадани инсон гардад. ба ин хотир ман гумон мекардам одам бояд кӯшиш кунад ки аз ягон чиз тарс набинад, кӯшиш кунад ки ба таҳлука наафтад, кӯшиш кунад ба худ боварӣ дошта бошад, иродаи мустаҳкам дошта бошад ва ин сабаби он мешавад ки ӯ худро аз бисёр бемориҳо, аз бисёр моҷароҳои ҳаёт ҳифз менамояд. ҳолатҳое мешаванд ки инсон ҳамаи воқеа ва хабару маълумоте ки ҳангоми фаъолият дар ҷомеа қабул мекунад ва он дар худ омилҳои воҳима, тарсу таҳлукаро дорад, дар хоб бинад. махсусан ин ҳолат дар кӯдакону наврасон бештар рух медиҳад ва онҳо ҳангоми хоби бад дидан ба тарсу таҳлука рӯбарӯ мегарданд. баъзан одамон он чизе ки рӯзона яъне ки сипарӣ мекунанд, махсусан ҳамон ҳолатҳои тарс, изтироб ва воҳимаро, амин ҳолатро дар хоб мебинанд, яъне омилҳои ба ин вобастаро ва дар хоб метарсанд. дар чунин сурат як чиза фаромӯш кардан дар кор нест ки хоб худ ин ҳосили фаъолияти рӯзонаи инсон аст. ӯ метавонад ки дар раванди фаъолияти ҳаррӯзаи худ ба дучори проблемаҳо, осебҳо, масалан воҳимаҳо, гапҳои шунида, суханҳое ки мебинад, таҳлили онро баъзан вақт дар хоб яъне ки барҷо гузорад ва мешавад ки дар хоб низ хобҳои воҳимаангез бубинад. метавонад ки он даҳшате ки дар рӯз эҳсос карда буд, дар хоб метавонад дар вақти истироҳат кардани майнаи сар ҳаллу фасл намояд ва дар ҳамин ҳолат ҳам метавонад ки тарсу таҳлукае ки ӯ афтода буд дар хоб давом диҳад.
ва гумон мекардам барои пешгирии ин низ мо бояд кӯшиш кунем ки дар рӯзона низ камтар худро ба мушавваш шудан, ба андӯҳгин шудан, масалан барои ҳар як зарбаҳои эмоционалие ки масалан бевосита ҳаёт бемун шуда наметавонад, ба таҳлука афтем, ба воҳима афтем, ба тарсоем. ва он метавонад ки албатта бад манбаи бемориҳову хобҳои вайрону таҳлукаҳо, бедорхобиҳои мо шавад. имрӯз мо дар як мавсиме қарор дорем ки дар баробари бемории сироятии коронавирус COVID-19 хуруҷи дигар бемориҳои сироятӣ аз ҷумла зуком низ бо тағйирёбии вазъи ҳаво зиёд мегардад. дар чунин маврид ки нишонаҳои ин бемориҳо ба ҳам монанд аст, риояи ҳатмии гигиенаи шахсиву ҷамъиятӣ муҳим мебошад. баъзе одамон беаҳамиятиро интихоб мекунанду ба гигиенаи шахсиву ҷамъиятӣ пӯшидани ниқоб дар ҷойҳои лозима риоя намекунанд ва ин амали худро омили дур будан аз бемориҳо медонанд ки ба андешаи мутахассисон ин амали хато мебошад. албатта бетафовутӣ нисбати саломатии худ ин кори хуб нест. инсон бояд COVID-19 албатта ин беморӣ он қадар ба тарсу воҳима тааллука афтидан надорад, ман гумон мекунам. лекин ин як зуком аст, ин як албатта ин зуком аст, албатта зукоме ҳаст ки марговар аст дар баъзе ҳолатҳо вақте ки бо масалан оризаҳои кӯҳнашуда бармехӯрад, мисли касали дил ё қанд ва дигар оризаҳои вазнин ҳаст ки беаҳамиятӣ мекунанд. аммо ба ҳар ҳол гумон мекунам ки агар мо ҳамон худро ҳимоят кунем, бо ниқоб бошад, бо дастпӯшак бошад, бо қувваҳои антисептикӣ ва ё бошад, худро ҳимоят кунем, беҳтар мешуд. зеро бисёр беморӣ ҳастанд дар дунё ки давои худро наёфтанд, то ҳол вуҷуд доранд ва яке аз роҳҳои асосии халосӣ аз онҳо ин пешгирӣ ва ҳимоя аз онҳо аст. масалан бемории вишспид, бемории саратон, бемориҳое ҳаст ки албатта давои худро наёфтанд, аммо роҳҳои ҳимояи аз он бемориҳо пайдо аст, мавҷуд аст ки мо ба он роҳҳо метавонем худро ҳимоя кунем. масалан барои касали саратон мардум кӯшиш мекунад бештар асабонӣ нашавад, худро аз системаи асаби худро аз неврозҳо, аз стрессҳо ҳимоят кунад ва баъдан барои масалан бемории вишспид кӯшиш мекунад лифофаҳо ё дигар масалан роҳҳои ҳимоят аст ки худро эҳтиёт мекунанд, яъне ки сари вақт споридан ва эҳтироман нисбати ҳамдигар, яъне ки ҷуфтҳо бошанд, аз роҳи дур баргаштаҳо кӯшиш мекунанд ки эҳтиёт кунанд ҳамдигарро. ва ин хотир гуфтанӣ ҳастам ки барои бемории ковид ҳам ки ин як оризаи яъне зукоми чандин асраи мукаммалшудаи дар зинаи социалӣ каме мукаммалшуда, яъне ки мутатсия шудааст ки албатта вазнингузар аст. ба хотири ин мо бояд албатта кӯшиш кунем ки худро ҳимоят кунем, болои ин кӯшиш кунем анами системаи иммунитетии худро мустаҳкам кунем бо хӯрдани хӯришҳо, меваҷотҳои таҷикистони биштосои мо, бо истифода бурдани аз офтоб, аз ҳавои тоза ва тоза нигоҳ доштани муҳити худ, ки ин бисёр беҳдоштҳои аввалиндараҷаи пешгирии анами беморӣ аст. мардуме ки нисбати масалан ниқоб пӯшидан ёки тоза нигоҳ доштану дигар худро хунукназарона назар мекунанд, албатта бепарвоӣ аст. ин бепарвоӣ аст ва ин шакли нодуруст қабул кардани анамон ахборот аст. онҳо гумон мекунанд ки ҳар кас агар албатта мо бояд бепарвотар бошем, яъне ки ором бошем, лекин маънои он надорад ки мо бепарвои барои нисбати худ масалан нисбати саломатии худ бепарво бошем. мо ором бояд бошем. ҳар масалан хабаре ки мешунавем, ҳар овозае ки аз ҷо оромона қабул кунем, онро таҳлили хуб кунем ва кӯшиш кунем он хабарҳое ки аз манбаъҳои эътимоднок аст онҳоро қабул кунем
ва кӯшиш кунем ки дар раванди анамин ҳаррӯза фаъолият, ҳаррӯза корбор албатта худро эҳтиёт кунем. Пеш аз ҳама ниқоб пӯшем, масалан ҷойҳои гардиш, ҷойҳои кор, хона ҳамаро тоза озода нигоҳ дорем. Тез хонаҳоро бо ҳавои тоза, масалан ҳавои тоза гиронем ва кӯшиш кунем ки он марказҳо, он ҷое ки мо қарор дорем албатта ҳамеша тоза озода бошад. холо дар ҷомеа одамони синну солашон гуногунро вохӯрдан мумкин аст ки баъд аз пурра шифо ёфтан аз бемории COVID-19 ҳоло низ эҳсоси нобоварӣ, хастагиву афсурдагӣ азияташон медиҳад. албатта ҳар як беморӣ давраи боз барқаророт дорад, барқаророт ва ҳамон давраи барқаророт албатта мушкилгузар аст ва бисёре аз муроҷиаткардагон мегӯянд ки мо то ҳол дар худ воҳима ё тарси ҳамон COVID-19-ро дорем, зеро баъди шифо ёфтан метарсем ки бори дигар нашавем, зеро мавҷи дуюм омада истодааст ва аз онҳо тез таҳаллука меафтанд. бояд фаромӯш накунанд ки онҳо дар давраи барқаророт қарор доранд. онҳо бояд худро осудаву ором кунанд, зеро табибони тамоми ҷаҳон гуфтанд ки шахсоне ки бори аввал беморӣ шуданд, дар онҳо анамон микроорганизмҳои мутобиқшудаи анамин беморӣ вуҷуд дорад ва онҳо бори дуюм албатта нахоҳанд шуд, ё ин ки бемор намешаванд, ё ин ки шаванд ҳам онҳо метавонанд ба таври сабуктар, хеле сабук гузаронанд, ҳамчун як зукоми оддӣ. ва барои ҳамин бояд онҳо безобита нашаванд. онҳо кӯшиш кунанд ки бо иродаи худ, бо таври рафтори худ, бо масалан масъулиятнокии худ ва таби волидаи худ ба дигарон намуна бошанд, то аҳли оила, аҳли байт аз онҳо нигоҳ карда тавассути рафтору кирдори онҳо кӯшиш намоянд ки худро низ муҳофизат кунанд ва ба тааллука нафтанд. мо бояд дар ҳама маврид ба ҳолати равонии худ таваҷҷӯҳи ҷиддӣ диҳем, зеро саломатии мо ба он пайвастагии қавӣ дорад. муоширати хуб намудан, ба шуғулҳои дӯстдошта машғул шудан, сайру гашт дар фазои кушод, доимо мусбиву хуб фикр кардан метавонад боиси хуб шудани ҳолати равонии мо гардад. барои оне ки ҳолати равонии инсон хуб бошад, яъне ба зиндагӣ нигоҳи хуб дошта бошад, бояд бештар ба кадом корҳо машғул шавад? пеш аз ҳама онҳо бояд кӯшиш кунанд ки ба воҳима нафтанд. масалан аз таҳаллукаи оне ки мавҷи дуюм метавонад мардуми бисёрро бифавтонад, дар он нафтанд. зеро вақте ки мо кӯшиш кунем масалан системаи иммуналии худро мустаҳкам кунем ва кӯшиш кунем ки масалан нисбати ҳамдигар меҳрубон бошем, рафтори хуб дошта бошем, ором бошем дар оила, нисбати фарзандон, нисбати калонсолон ва як муҳити солим барпо кунем ва дар он ҳолат албатта ягон мавҷ, ягон беморӣ ба мо таъсир расонда наметавонад. зеро осудагии, оромии равонии инсон баъзан вақт манбаъҳои дигари масалан қабулдошт ёки эътимодноки масалан ҳимоятии баданро мустаҳкам мегардонад, қавӣ мегардонад ва метавонад мардумро нисбати дигар бемориҳои сирояткунанда низ осеб нопазир гардонад. ҳамаи мо медонем ки имрӯз мавҷи дуюми бемории COVID-19 дар минтақаҳои гуногуни дунё паҳн шуда истодааст ва ин набояд боиси бадтарсу воҳима афтоданамон гардад. фикри бисёр накунем, худро асабонӣ накунем. ҳамеша ба хотири мустаҳкам кардани системаи иммуналии худ бошем. яъне ки чӣ кор кунем? кӯшиш кунем ки аз меваҳои Тоҷикистон ва аз масалан меваҷоту сабзавот онҳо хӯришҳо истифода бурда кӯшиш кунем ки иммунай системаи худро мустаҳкам кунем. ба масалан машқҳои ҷисмонӣ машғул шавем, мусиқӣ гӯш кунем, кӯшиш кунем ки дар рабти мустаҳкам кардани масалан иродаи худ машғул бошем. ҳамеша аз пайи он бошем ки чӣ гуна осоиштаву ором бошем ва дар ин баб тезтар барқарор мешавем ва тезтар орому осуда мешавем. ва вақте ки мо ором бошем албатта ягон беморӣ наметавонад ки масалан ба мо дучор шавад ва
سببگاری اون باشد که و باوری به خود داشتن. البته این یکی از آن منبع‌های اون است که آدم همیشه از بسیار آرزه ها، از بسیار بیماری ها خود را میتواند حمایت کند. ما می توانیم با رعایت درست گیگین شخصی و جمعیتی و اجرای توصیه های طبیبان نه تنها از بیماری کووید 19 بلکه از بیماری های دیگری که هم به حالت روانی و هم جسمانی ما تاثیر می رسانند خود را امن نگه داریم. در همه مورد خود و نزدیکانتان را احتیاط کنید و سلامت و بردم بمانید. برنامه صحبت روز